яъне ки соли 2022 ба кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон дастгирӣ кардани шумо модда мотиватсия мешавад. аҳамият наметиҳем ки мақсад канали дигаримон маҳкамае мо видео накунем. салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. тамошобинони азизу гиромии қадр, ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат то охирша тамошо кунед. чӣ хеле ки медонед, канали юристиҷе тӯли якчанд вақти кӯтоҳ маҳкамае ва мо дар ин канал видео карда пешкаши шумо кардан мегирем. дастгирӣ кунед шумо. як қарори нав дар ҷумҳурии тоҷикистон. ҷумҳурии тоҷикистон воридоти мошинҳои барқиро зиёд хоҳад кард. вазорати нақлиёти кишвар ахиран эълон кардааст ки ҷумҳурии тоҷикистон ният дорад ҳиссаи мошинҳои барқиро то 20 ё 30% афзоиш диҳад дар соли 2024. гуфта мешавад ки ҳадаф аз воридоти бештари ин нав мошинро вазорат беш аз ҳама коҳиш додани вобастагии тоҷикистон аз сӯзишвории воридотӣ арзёбӣ мекунад. ёдовар мешавем ки соли 2022 ба кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон тағйирот ва иловаҳо ворид карда шуд ки воридоти нақлиёти барқӣ ба кишварро бидуни боҷи гумрукӣ дар 10 соли оянда инчунин озод кардани онҳоро аз андоз ва аксизҳо пешбинӣ мекунад. яъне ки соли 2022 ба кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон тағйирот ворид карданд ва гуфтанд ки ҳар касе ки мошини барқӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон ворид мекунад тӯли 10 сол озод мебошад аз растамошка кардан. ҳар нафаре ки мошини электромобил бигем ворид мекунад бе боҷи гумрукӣ метавонад ки ворид кунад. ва дар ҳамин мавзӯъ вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон қайд намуд ки дар соли 2024 то 30% ворид кардани электромобилҳо зиёд карда шавад. хоб тамошобинони азизу гиромии қадр, акнун саволҳое ки нависондагиен мо мехонем ва ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед то ба саволҳотон ҷавоб бигирем. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависондаи бозӣ кай мешавад ва дар кадом канал? мо эфира дар ҳамин канал мегзаронем. рӯзи 15 ҳаматона соати 21:00 интизор мешавем. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародари азиз, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ меган сар шидаед. ҳамин гап асос дорад ё ин ки не? яъне ки рӯзи 5 президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон фармони даъватшавӣ ба хизмати ҳарбиро ба имзо расонид ва даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ шурӯъ карда аз 1 апрел сар мешавад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ҷавоби ҳамин саволаш дад дорам. вайни билет хари чанд сомон аст ва онро хари аз хизмат озод мешавӣ? нафарҳое ки хизмати алтернативӣ мекунанд бо пардохт кардани 54 000 сомон аз даъваткунӣ ба хизмат озод мешаванд ва дар муддати 1 моҳ дарсҳои ҳарбӣ мехонанду дар част ва яъни билет мегиранд. албатта ки аз даъват ба хизмат баъдан озод мешаванд. мо дирӯз дар аввали видеомон дар ҳамин канал як савол додем ба тамошобино ва гуфтем ки чанд нафаре ки дар ҳар ду каналҳои мо обуна шидагиянд ва ҳамарӯза видеоҳои моро тамошо мекунанд, дар комментария бинависонанд. бениҳоят зиёд нависондиянд дар комментария ки дар ҳар ду каналҳои шумо обунаем, умуман дастгирӣ мекунанд. ман аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам бародарои азиз, нафарое ки тамошо мекунед, ҳар ду каналҳои моро дастгирӣ мекунед. мо кӯшиш мекунем ки баҳри шумо каме ҳам боша манфиати худмонро бирасонем ва барномаҳои ҳуқуқиро зиёдтар кунем. дастгирӣ кардани шумо модда мотиватсия мешавад ва мо ҳаракат мекунем. аҳамият наметиҳем ки мақсад канали дигаримон маҳкамае мо видео накунем. барои шумо ҳаракат мекунем ва шуморо дастгирӣ кунем. як кас нависонда: ассалому алайкум акаҷон, як хелоша аҳамият натиҳен ва ё ҳарчи гуфтан мегиранд. ҳама вақт пешравитона мехоҳам. ака, илтимос дар ҳамин савол ҷавоб диҳед. агар ду кӯдак дошта бошӣ, загс надошта бошӣ, ба хизмат мебаранд? илтимос ҷавоб диҳед. пешакӣ раҳмат, акаи Сормон. мо ба сухани ҳеҷ кас аҳамият намедиҳем. аввалан ин ки ҳар касе ки сухани бад менависонад, ҳаволаи ӯро ба худованд месупорем ва иҷа ҳастанд нафарое ки тамошо мекунанд ягон манфиат мегиранд ба худшона. агар ки шумо ду фарзанд дошта бошед ва загс ҳам надошта бошед, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешавед. чӣ хел? дар ҳолате ки шумо ду фарзанд доред ва ба фарзандои худтон метриска мегиред, дар ҳолати гирифтани ҳамун шаҳодатномаи фарзандотон шумо ариза менависонед, ҳуқуқи падарии худтонро муайян карда фарзандоро яъне ба номи худтон мегзаронед. дар ин ҳолат аз даъват ба хизмат озод мешавед.
як кас нависонда салом ака меган носкашора патент намекунанд роста илтимос ҷавоб диҳед. бародари савола ё барои прикол нависонда ё на самом деле нависонда агар ки носкашора патент намекарданд ягон тоҷик дар Россия ба фикри патент намегирид. як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака ҳамин одамое ки ба Беларусия меянд ҳамон одаморо биқапанд чӣ мешавад ҷарима ё ки спец ҷавоб диҳед ака. агар ба Беларусия яъне бо роҳҳои ғайриқонунӣ вориди Россия бишаванд, мисол мегирем агар дар ҳамун паспорт печат назада вориди Федератсияи Русия кашиданд тибқи қонунгузории Федератсияи Русия яъне ки ғайриқонунӣ убур кардани марзи Русия ҷавобгарии ҷиноӣ дорад, яъне то 9 моҳи зиндонӣ дорад ва ғайр аз 9 моҳе ки аз озодӣ маҳрум мекунанд боз ҷаримаи калон пешбинӣ шидагиаст. ба ҳамин хотир ҳар чизе ки ҳастед тибқи қонунгузорӣ амал кунед ва қонун поймол накунед. тамошобинони азизу гироми қадр, агар ягон саволи дигар бошад метавонед дар комментария саволотона бинависонед. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.